Ассалом, духтарако созед нағзаин саломати хуба ина нигоҳ кунед. Двойкои фасони 50 сомона бо омад бисёриё хоҳиш дошта буданд ки боз навор кунед. Марҳамат борои новинкам қа бисёр омада нигоҳ кунед. А як тигр қариб 10-12 гил дора. Ина бура светкошкати кирта почаи фасони сабука ки паплини оригинал 50 сомон духтаги тайёр. Марҳамат размерош ҳастай касседа дар корай бинависен дарав доставкатон мекунанд. Обтобиам доран. Обтобиш бо арзон мешада? Обтоби бо арзон мешава. Марҳамат 50 сомон бовар мекунед. Донада 50 сомон. Кирта почаи тайёр. Бозори Корбон тарафи Тилобозор 11 байни 11 ва 12 дарвоза мешава. Шашум қатор. Рақамашон ҳаст дар экран, страничкашон отметид мекунам. Бидроен бо маълумоти бештар аз худшон пайдо кунед. Киртои 3D мегӯем духтаракон нигоҳ кунед. Да паплинакои 3D кати киртапочаи ҳам қа фасон омадай. Ире бинен чӣ хушучане почаошон кати ҳам қа гул бисёр дора бинависен расмоша мепартоянд. Нархаш 100 сомон. Ина киртапочаи фасони духтаги тайёр. Ина бо паплинакои дубайскиян. Диден чӣ хушрӯ. Нархошон 100 сомон киртапочара. Касоне ки обтоби мегиранд, обтобиш боз ҳам арзонтар мешава. Марҳамат ина касседа дар корай муроҷиат кунед, дарав доставкатон мекунанд. Як бори тараф ҳам нишон тиен. Ина нигоҳ кунед, да гил чихе бисёрай духтаро. Беҳад гилош бисёрай. 3D-ора нависен бо ҳамаша расмоша мепартоянд. Интихоб кунед. Киртапочаи тайёрак 100 сомон. Бозори Корбон тарафи Тилобозор байни 11 ва 12 дарвоза. Марҳамат шашум қатор. Касе имконият омадан надора, страничкашон отметид кардагим, номерои ватсапшона мондагим. Бидроен дархост кунед, дар авакак шумода доставка мекунанд. Тамошобинони азиз, анам хели нарх ягон ҷода нестай. Марҳамат успет кунед. Ире бинен худ чихе киртаи хушрӯчаяй беҳад платяи фасонай. Нархаш ҳамагӣ шок шудагай, ҳамагӣ 40 сомон бовар мекунед. Марҳамат ина касседа дар корай 40 сомон. Успет кунед, ин нарх намеёбен дигар. Успет кунед, заказ кунед, дархостон доставкатон мекунанд. Ё ки биёен бозори Корбон тарафи Тилобозор байни 11 ва 12 дарвоза шашум қатор. Доставка доранд. Ина устинакоша бинен охи байни кати пешакоша бинен чихе хушрӯ духтагай. Хулас беҳтарин вариант.